ба номи худованди бахшоянда ва бениҳоят меҳрубон. Салом, барномаи Китобхон аст ва салом ба ҳама тоҷикистониёни азиз ва дар ҳар ҷои дунё ҳастанд. меҳмони имрӯзаи барнома Неъматулло ба барнома хуш омадед. пеш аз оне ки вориди суҳбат шавем ва сари мавзӯи мушаххасе суҳбат карда бошем, худатонро барои бинандаи Китобхон маърифӣ кунед. Чӣ кор ҳастед ва феълан чӣ кор мекунед, бо чӣ кор машғул ҳастед? дуруд бар шумо ва бинандаи шумо. Сипос барои даъват. Неъматулло Акбар ҳастам, муовини сармуҳаррири Энциклопедияи Миллии Тоҷик. бигӯед ки сарредаксияи илмии Энциклопедияи Миллии Тоҷик имрӯзҳо ба чӣ кор машғул аст ва то ба имрӯз чӣ корҳоро анҷом додаед? Сарредаксияи илмии Энциклопедияи Миллии Тоҷик як ниҳоди илмӣ ва нашриётии Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки таҳия ва табу нашри донишномаҳои умумию соҳавӣ, фарҳангҳои мӯътамад, луғатномаҳои дузабона ва бисёрзабона, ҳамчунин осори илмӣ ва илмию таърихӣ ва донишномаҳо барои кӯдакон ва навраснро бар уҳда дорад. гарчанде ки мафҳуми энциклопедия аз асри 16 бештар маълум машҳур гардид ва масалан асри 14 16 ин раванд бисёр фаъол буд. ба фикри шумо чӣ аҳамият дорад ҳамин энциклопедия ва доштани ҳамин гуна донишномаҳо дар кишвар? Масалан чӣ аҳамият дорад? дуруст гуфтед. Энциклопедия ба маънои имрӯзиаш аз асри 16 роиҷ шуд, ки бо номи Энциклопедияи Дидро ва Даламбер машҳур аст. Аммо агар ба вожаи энциклопедия, агар ин вожаро реша кобӣ кунем, худи энциклопедия як вожаи инглисӣ аст, ки худаш бархоста аз як истлоҳи юнонӣ ҳам ҳаст. маънои энциклопедия доираи донишҳо ҳаст ё ки омӯзиши фарогир аст. ва ҳамин вожаи дигари он, ки дар байни ҳамзабонони мо ҳам роиҷ аст, доиратулмаориф, як нав тарҷумаи таҳтулафзии ҳамон энциклопедия аст. сайкл доира мешавад, педия дониш ва доиратулмаориф ҳам дақиқан ҳамон мазмунро дорад. вожаи донишнома як вожаи кӯҳани форсӣ аст ва бисёр донишномаҳое ҳам ба забони форсӣ навишта шудаанд. агарчи онҳо номи донишнома надоштанд ё аз онҳо энциклопедия ном бурда намешуд, аммо аз ҷиҳати маъноӣ ва моҳият онҳо донишнома буданд. барои мисол донишноманависӣ шояд асрҳо пеш шурӯъ шуда. ҳатто ман ҷое хондам ки то мелод ин буданд дар Мисри қадиму дар юнони бостон. дар юнони бостон, дар Эрон, дар Ҳинду Чин, дар ҳама ҷо шояд дар як вақт шурӯъ шуда бошад. барои мо тоҷикон худи ҳамин авастҳо ҳам наве аз донишнома аст, чунки як китобе ки илмҳои гуногунро дар худ фаро мегирад, яъне омӯзиши фарогир дорад, ҳамин худ донишнома ҳисоб мешавад. ҳамчунин Динкарт, Бундахишну, ин китобҳо ҳам донишномаӣ ҳастанд. ва китобе ки бо номи донишнома маъмул аст, донишномаи навиштаи Ибни Сино аст, ҳамчунин донишномаи Алоӣ ва баъдтар ҳар китобе ки дар таркиби номи он ибораҳои матлаъул улум, маҷмаъул фунун, барои мисол аз Воҷидалии Алихон, ҳамчунин маҷмаъул улум ё ҷомеъул улум доранд, худи номи ҳамин китобҳо бозгӯӣ мекунанд ки ин китобҳо хусусияти донишномаӣ доштанд. Неъматулло, бубинед вақте мо китоб мехонем, маъмулан китоб як мавзӯи мушаххаса дар бар мегирад ва як сюжет ва як хати мушаххас аст. вале донишномаҳо ё ба қавли маъмул ё машҳур ки шинохта шуда аст энциклопедия маҷмӯи донишҳоро дар бар мегирад. ин хастакунанда ва як каме мушкил нест барои хонандаё ки ба андешаи шумо хеле шавқовар аст? баръакс фикр мекунам шавқовар аст. аммо ҳамон худи донишномаҳо ё энциклопедияҳо ҳам ду даст мешаванд. донишномаҳои умумӣ ё ҷомеъ ва донишномаҳои соҳавӣ. яъне донишномаҳои ҷомеъ ва ё донишномаҳои универсалӣ он донишномаҳое ҳастанд ки умуман як омӯзиши фарогир доранд, як дар бораи ҳама илмҳо ҳастанд. ва аммо донишномаҳои соҳавӣ донишномаҳое ҳастанд ки бар як мавзӯи мушаххас дар як мавзӯи мушаххас навишта шуданд. бибинед пештар вақте ки донишномаҳоро навишта мекарданд дар ҳамон аҳди қадим, хуб барои кадом шоҳе, барои як вазире ё барои як хонадоне навишта мешуд, вале имрӯз дастраси омма аст, яъне оммаи мардум метавонанд ки ба ин донишномаҳо дастрасӣ дошта бошанд. чӣ аҳамият дорад масалан барои ҷомеа агар имрӯз
ташвиқу тарғиб шавад ҳамин гуна китобҳои донишномаи энциклопедия чӣ аҳамият дошта метавонад? бале дуруст аст. Шояд ин суол ҳам халқ шавад ки нашриётҳои зиёд фаъолият мекунанд ва чаро бояд як нашриёти илмие бошад ки донишнома нашр кунад. барномаи раҳбурдӣ ё худ сиёсати сарредаксияи илмии энциклопедияи миллии тоҷик ба вуҷуд овардани як фазои илмие ҳаст ки сокинони ҷумҳурӣ барои рафъи ниёзҳои фарҳангиву маърифатии худ тавонанд аз он китобҳо истифода кунанд ва донишу андешаву завқи худро бар мабнои маводи мувассақу муътабари илмӣ биафзоянд. ва нуқтаи муҳимам ҳамин маводи муътабар ва мувассақи илмӣ ҳаст. яъне китобҳои донишномаӣ як китобҳои сода нестанд аз сӯи як нафар. ҳастанд донишномаҳое ки як ё ду муаллиф доранд, аммо донишномаҳои ҷомеъ назири энциклопедияи миллии тоҷик аз сӯи садҳо нафар донишмандон навишта мешавад ва аз сӯи қариб ҳамин миқдор муҳаррирон таҳрир мешавад, тасҳиҳ мешавад, баъд пешкаши хонанда мешавад. хуб бигирем донишномаи мухтасари кӯдакон ва наврасон як китобе аст, воқеан хеле ҷолиб аст ва муҳтаво мазмун вале хеле вазнин аст. суол инҷо халқ мешавад ки ин гуна маълумотҳое ки дар ин китоб масалан ҷамъоварӣ шудааст дар шабакаи ҷаҳонии интернет ҳамеша оно дастрас кард, пайдо кард. чаро боз инҳоро нашр кард дубора? яъне хусусияташ чӣ фарқ дорад? баъзеҳо мегӯянд ки мо ба як ҷустуҷӯ дар Google ё дар ҷусторҳои дигар метавонем ба дилхоҳ маълумот дастрасӣ пайдо кунем, вале чӣ аҳамият дорад ки инҳо дубора китоб шаванд ва пешкаши хонанда шавад? ба назари ман маводи интернетӣ дубора китоб мешаванд. инҳо якбора дасти аввал ҳамин китобҳо ҳастанд. яъне ҳар маводе ки шумо аз интернет пайдо мекунед аввал бояд дар ҷое навишта шавад, таҳрир шавад, тасҳиҳ шавад, китоб шавад, баъд аз назари муҳаррирон бигзарад, баъд ба интернет роҳ ёбад. яъне ҳатто маводеро ки аз интернет шумо дастрас мекунед сараввал бояд дар як идорае, дар як редаксияе тадвину таҳрир шавад. ва китобҳоеам ки шумо дар даст доред, донишномаи кӯдакон ва наврасон ба шакли электронӣ ҳам дар сайти сарредаксияи илмӣ ва ҳам дар дигар сайтҳо дастрас кардан мумкин аст, аммо пеш аз он ки ба шакли электронӣ шавад, ин китоб аз назари муҳаррирони варзида гузаштааст, ки ин бисёр муҳим аст. дигар ин аст ки худи номи энциклопедияи миллии тоҷик далел бар ин аст ки мавзӯъҳо аз назари миллӣ баррасӣ мешаванд ва дар он ҳама ҷиҳати мавзӯъ ба назар гирифта мешавад пеш аз он ки пешкаши хонанда шавад. ва тамоми китобҳое ки дар сарредаксияи илмии энциклопедияи миллии тоҷик таҳия мешаванд дертар ба шакли электронӣ ба интернет роҳ меёбанд. имрӯз шикоят аз он мекунанд ки дастрасии атфол, дастрасии наврасон ва кӯдакон ба маводҳои тарҷумашудаи тоҷикӣ назири ҳамин донишномаҳо хеле кам аст ва мебинем ки бо забони русӣ ва дигар забонҳо дар фурӯшгоҳҳои мо хеле зиёд ҳастанд. яъне анбори донишномаҳо ҳастанд ки хуб шояд теъдодашон аз 100 ҳам зиёд аст. ҳатто ҳам соҳаи гуногун ҳастанд, ҳам тахассусӣ ҳастанд, ҳам бо шакли омехта бигем аз ҳама фанҳо дар онҷо ҷамъ шудааст. вале ба забони тоҷикӣ мо алон дорем донишномаи кӯдакон ва наврасон ва чӣ корҳое дар ин замина боз анҷом шудааст барои махсусан наврасону ҷавонон? яъне чӣ иқдомҳоеро шумо рӯи даст гирифтаед ва вазъият чӣ гуна аст дар самти нашри ин гуна донишномаҳо? хуб, аҳамияти китобдорӣ ва китобхонӣ то ба он ҷое ҳаст ки ҳатто имрӯз мизони пешрафту тавсеяи кишварҳоро ба мизони китобхонии мардумонаш муқоиса мекунанд. бинобар ин барои ҷомеаҳои аксари кишварҳо агар густариши фарҳанги китобдорӣ ва китобхонӣ аз муҳимот бошад, барои ҷомеа ва кишвари мо аз заруратҳост. мо ба дарки ин зарурат бо ҷалбу истихдоми муҳаққиқони ҷавон ва фарохони барҷастатарин донишмандони Тоҷикистон як ҳайати корӣ ташкил кардем то ин ки дар тамоми мавзӯъҳо донишнома нашр кунем, аз он ҷумла донишнома барои кӯдакон ва наврасон. мо ин заруратро дарк мекунем ки кӯдакон бояд аз хурдӣ ба илм фаро гирифта шаванд. китоби донишномаи кӯдакон ва наврасоне ки шумо дар даст доред, ин яке аз китобҳои редаксияи кӯдакон ва наврасон ё бахши кӯдакон ва наврасони энциклопедияи миллии тоҷик аст. ва то имрӯз китобҳои дигаре ба монанди Кайҳон ва китоби дигар бо номи Шинохт ва ёдгирӣ
аз сӯи ин редаксия таҳия шуда ва дар тамоми китобфурӯшиҳо дида мешавад. ва фақат соли 2021 ҳудуди 6 ё 8 китоб редаксия таҳия кардааст ки сар аз кайҳон то замин то фазо то баҳр дар бораи ҳама бахшҳои илм барои кӯдакон маводи донишномаӣ пешниҳод мешавад. ва бояд бигӯям ки ин китоб агарчи донишномаи кӯдакон ва наврасон ном дорад, барои ҳама синни сол мувофиқ аст. мегӯянд мутахассисон ё онҳое ки ба таълиму тарбия сарукор доранд, мегӯянд кӯдак то рафтан ба мактаб се чизро бояд ҳатман аз худ кунад. яке хондан, дуюм шарте ки аст, мегӯянд аз ҳамин донишномаҳо бояд иттилоъ дошта бошад ва сеюм ҳисоб, яъне илми ҳисобро бидонад. дар баробари он ки шумо ба ин гуна донишномаҳои кӯдакон ва наврасон нашр кардед, пешниҳоди мардум кардед, боз мебинам инҷа китобҳои дигарам овардед. агар хуб мешид муаррифӣ кунед ба бинанда ки ин чӣ китобҳо ҳастанд ва чӣ аҳамият доранд барои хондан барои ҷомеа. китоби энциклопедияи миллии тоҷик муҳимтарин ва китоби асосии сарредаксияи илмии энциклопедияи миллии тоҷик аст, ки аз соли 2011 нашр мешавад ва то имрӯз 10 ҷилди он тайёр шудааст. 9 ҷилди он аллакай дар дастраси хонандагон ҳаст ва ҷилди 10 дар ҳоли чоп шудан аст, ки ба наздикӣ ба дасти хонанда мерасад. ин китоб як донишномаи ҷомеъ аст, як энциклопедияи универсалӣ аст, яъне ба тартиби алифбо ба назми ҳуруфи сирилик тамоми мафҳумҳо ва истилоҳотро дар бар мегирад. мафҳумҳо чӣ таърихӣ бошанд, чӣ ҷуғрофиёӣ бошанд, соҳаи илмҳои дақиқ, табиёт, риёзиёт ва ашхос, яъне ҳар шахсҳои матраҳе ки барои ҷомеаи тоҷик, барои миллати тоҷик хидмате карданд ё ба миллати мо муносибате доранд, дар ин китоб дар борашон маҷмӯи ҳамаи донишҳо ба як ибора як донишномаи ҷомеъ ва универсалӣ ҳаст. китоби дигаре ки ман дар даст дорам донишномаи фарҳанги мардуми тоҷик аст. ин шуон ки аз номаш мебинед, ин дар бораи фарҳанги мардуми тоҷик аст. то имрӯз 7 ҷилди он чоп шудааст. ҷилди 1-2 ҷилдҳои бунёдӣ ҳастанд ё ҷилдҳои умумӣ ҳастанд ки умуман дар бораи фарҳанги тоҷикон, дар бораи фарҳанги ғизо, либоспӯшӣ, косибӣ ва ғайра қисса мекунад ва ҷилди 3 он ба Наврӯз бахшида шудааст. тавре пештар гуфтам, донишномаҳо метавонанд ки соҳавию мавзӯӣ ҳам бошанд. бо фарқ аз энциклопедияи миллии тоҷик ки як донишномаи универсалӣ ҳаст, донишномаи фарҳанги мардуми тоҷик як донишномаи соҳавӣ аст. яъне ин муҷаллад ҳар ҷилди он ба як мавзӯи махсус марбут мешавад. ҷилди сеюми ин донишнома дар бораи Наврӯз аст. ҷилди 4-5 он дар бораи таомҳои миллии тоҷикон аст. таомҳои мардумӣ, дурусташ таомҳои мардумии тоҷикон аст. ва ҷилди 6 он тарҷумаи китоби тоҷикони Қаротегин ва Дарвоз аст, ки он ҳам як китоби бисёр муҳим ва як сарчашмаи бисёр мӯътамад доир ба мардумшиносӣ ё этнографияи мардуми тоҷик аст, ки он ҳам дар 2 ҷилд нашр мешавад. як ҷилдаш аз чоп баромад. ин мешавад гуфт ки 2 китоби муҳимтарини энциклопедияи миллии тоҷик аст. ва дигар китобҳои донишномаие ки дар сарредаксияи илмии энциклопедияи миллии тоҷик чоп мешаванд, яке силсилаи донишномаҳои кӯдакон аст, ки ба ин китоб ҷамъбаст намешавад, яъне идома дорад. ва дигар донишномаи донишмандони Тоҷикистон дар ибтидои асри 21 аст, ки ин китоб ҳовӣ ё дар баргирандаи шарҳиҳол ва осори тамоми донишмандони тоҷик дар садаи 21 аст, яъне донишмандони муосири тоҷик. хуб, ҳамчунин ман аз ин китобҳое ки номбар кардам, ин китобҳое ҳастанд ки мушаххасан дар муховарашон номи энциклопедия ё ки донишнома доранд. ғайр аз ин китобҳое ҳастанд ки хусусияти донишнома ё табиати донишномаӣ доранд, агарчи дар номи онҳо донишнома нест. ба монанди муқаддимаи Ибни Халдун ё китоби тақсимоти маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки он ҳам як мешавад гуфт як китоби донишномаӣ ҳаст. ҳамчунин дар энциклопедия бузургтарин осори илмиву таърихии миллати тоҷик ба таҳия ва чоп мешавад. яке аз он китобҳо Гулистони Мусаввари Саъдии Шерозист, ки алон шумо мебинед ва марҳамат. ва дигар китоби Қонуни тибби Ибни Синос, ки соли гузашта дар як китоби бузургҳаҷми хушрангутар чоп шуд.
яке аз беҳтарин ва шоҳкор аст гулистони Саъди Шеҳрӯз, ки дар шакли хеле хубам нашр шудааст ва онҳое ки таваҷҷӯҳ доранд ба китобу китобхонӣ бисёр китоби хуб аст ва мавзӯъҳои ҷолиберо, мавзӯъи ахлоқӣ ҷолиберо пайгирӣ мекунад ва қариб дар ҳамаи фурӯшгоҳҳои китоби Тоҷикистон мавҷуд аст. Шумо метавонед дастрас кунед, бихонед ва хеле сифати хубам ин китоб нашр шудааст бо расмҳои ҷолиб. агар китобхонӣ барои баъзе дӯстон шуғл ё як саргармӣ бошад, ба мо як кор аст. яъне баъзан китобхонӣ ба мо ба як кор табдил мешавад. аз субҳ то шом бояд тамоми мақолаҳое ки тамоми редаксияҳо, тамоми бахшҳо менависанд, бояд бихонем, онҳоро вироиш кунем ва барои вироиши онҳо китобҳои зиёдеро ҳамон рӯз варақ занем. хуб, иҷозат биҳед китобҳое ки мехонам ба чанд даста тақсим кунам. як китобҳои илмие ки муҳим ҳастанд барои ҳамзамон дар мавзӯи оини лашкардорӣ, ҷангафзорҳои тоҷикон пажӯҳиш анҷом медиҳам ва як даста китобҳои ман китобҳои илмие ҳастанд ки барои навиштани рисолаи илмӣ муҳим ҳастанд. монанди одобул ҳарб ва шуҷоати муборакшоҳ фахри мудаббир, яке аз китобҳои муҳиме ки барои кори илмиам истифода мекунам ва китоби рӯймизим аст. ва ман тамоми китобҳое ки дар мавзӯи ҷангафзорҳо ва оини лашкардорӣ бахшида шудааст, онҳоро бояд бихонам. дасти дуввум китобҳое ҳастанд ки китобҳои бадеӣ ҳастанд барои фароғату барои як маънавият, онҳоро мехонам. чун шумо бо илм сару кор доред, китобҳои илмӣ сару кор доред, мутолиаи васеъ, як мутолиаи фарогир барои шумо лозим аст. як вақт як акси ҳам дар интернет нашр шуд, болои харитаи Тоҷикистон як шеър кашидед, гуфтанд муаллифа шумо ҳастед. чаро чунин кардед? Тоҷикистонро фақат дар акс мехоҳед шеър бубинед ё мехоҳед аз ҳама ҷиҳат мисли шеър бошад? чӣ чиз шуморо қувват дод ки ба ин кор даст задед? хуб, ин расме шояд як сол пеш тасвир шуда буд. дақиқан ҳамон шабрӯзҳое ки мисли ин шабу рӯз низоъҳои марзӣ идома доштанд ва вақте ки ин тасвир офарида шуд, дар ҳамон як ҳолати рӯҳияи хуби қарор надоштанд. ва он шеърам як шеъри хашмин тасвир шуд дар қолаби нақшаи ё харитаи Тоҷикистон. инҷо баъзе дӯстон гуфтанд ки шеър аз аввал рамзу намоди давлатдории Тоҷикистон буд. дуруст мегӯям, чун дар нишону дар ҳатто дар баъди соҳиби истиқлол шудан ҳам дар нишони мо тасвири шеър буд, шеъри болдор. ва аммо ин шеъре ки тасвир шуд ба он маъно набуд ки бори аввал шеър ҳамчун рамзи миллӣ тасвир шуда бошад. баръакс, ин шеър фақат ба он ҷиҳат дар байни мардум бештар маҳбубият пайдо кард, ғайриинтизор, ки дар қолаби нақша ё харитаи Тоҷикистон тасвир шуда буд ва дақиқан даҳони шеър дар рости минтақаи Ворух тасвир шуда буд. хуб, неъматулло, масалан агар на дар рамз, на дар шиор, на дар гуфтор чӣ кор кунем Тоҷикистон воқеан ҳам як шеъри ҷаён, як қудрат ва як нерӯ шавад дар минтақа аст, дар ҷаҳон аст ва ҷойгоҳи шеърона бояд дошта бошад. ба фикри шумо ҳамчун якҷомо чӣ кор бояд кард? на дар он аксҳо, на дар рамзҳо, на дар шиорҳо, ва ба воқеият, яъне воқеият ҳамин хел шавад Тоҷикистон. чӣ бояд кард? барои ба як кишвари пешрафта ва як кишвари тавсияёфта табдил ёфтани Тоҷикистон ҳама бояд кори худро анҷом диҳанд ва як ҷавоне ки тасвир мекашад бояд ҳамон ба тасвир кашиданаш идома диҳад. як нафаре ки шиор менависад бояд ба шиор навиштанаш идома диҳад ва як нафаре ки дар саноат кор мекунад бояд дар кори худ содиқ бошад. як нафаре дар бахши дигар кор мекунад, онам кори худро аз сидқ анҷом диҳад. яъне давлат дар як вақт сирф аз ҷиҳати техникӣ ва аз ҷиҳати фанӣ пеш намеравад, яъне аз ҷиҳати идеологиву маънавиву фарҳангӣ ҳам ҳамзамон пеш меравад, беино намешавад. фарз кардем ҳамон як тасвир агарчи ҳеҷ таваққӯъ надоштем, аммо ба як намоди муқовимату мубориза табдил шуд. ин ҳам зарур аст. мо аз таърих медонем ки дар ҷангҳои шадид ҳатто як байт аз шоҳнома рафти ҷангро тағйир медод. яъне идеология, шиор ва тасвир, ин чизо ҳам барои махсусан дар ҷаҳони мо ки ҷангҳои иттилоотӣ хеле шадид сурат мегирад, ин чиза мо наметавонем аз ин берун гузорем ва бигӯем бе ин бояд ки кишвар пеш биравад. хуб, ҳар кас кори худаш анҷом диҳад, кишвар пеш меравад, дуруст. ва дигар ин ки ҳам китоби Гулистонам ки дар даст доред, нахустин Гулистони мусаввар аст. то ин замон Гулистон зиёд нашр шуда буд, боз нашр шуда буд. ва ин китобам як чизе ки ин китобам мутамоиз мекунад ин аст ки ин Гулистони мусаввар бори аввал нашр шуд. агарчи баъзе ҳикояҳои Саъдӣ миниатюрнигорӣ шуда буданд ва яке аз нигоргарони ҳамин китобам ман ҳастам. яъне
یعنی شما در مصوره ها نقش دارید، یعنی رسامی؟ بله. وقتی که سالی 2016 یا 17 استاد نور محمد امیرشاهی که خود نامزد علمی تاریخ هستند سپارش دادن که همین کتابی بسیار مهم باید مصورسازی شود. اینجا سوال پیدا شد که گلیسون که تا این دم چاپ میشد برای چی باید مصورسازی شود؟ پاسخ این بود که برای که کودک تاجیک از خردی زبانی مادریش یاد بگیرد، زبانی فارسی تاجیک را یاد بگیرد، باید که کتاب‌های که با بهترین زبان نوشته‌اند بخواند. و این کتاب باید جالب میشد، باید جذاب میشد از هر جهت. به همین خاطر کتاب مصورسازی کردیم و حدودی چند صد حکایه گلیسون خواندیم، موافق سوژت همین حکایه ها اون را مصورسازی کردیم. مطلب گفتید برای اینکه تاجیکستان یک کشوری پیشرفته و توسعه یافته شد، هر کس جای خودش باشد. شما الان جای خودتون هستید؟ مقصد یک وقت روزنامه‌نگاری میکردید، یک وقت رو به سینما آوردید، یعنی در فیلم نقش آفریدید و امروز اومدید کار علمی میکنید، فکر میکنید در جای خودتون هستید؟ بله. با چه دلیل؟ با این دلیل که تخصص ما خوانش و ویرایش است، تهیه مقاله است و تهیه کتاب است و این کاری که من انجام میدم الان همین کار است، یعنی نگاریش و ویرایش مقالاتی دانشنامه‌ای. اگرچه یک فرق بین از جهتی فقط سبک و اسلوب بین مقاله های پوبلیسیستی و دانشنامه‌ای هستند، اما در مجموع هر دو کار هم کار ایجاد هستند، کار علم هستند، هیچ فرقی نمی‌کنند و فکر می‌کنم بسیار در جای خودم هستم. دوست می‌دارید کارتون؟ بهت سلامت باشید. خب من فکر میکنم وقتی برنامه ما هم قریب به انجام میرسد، پیش از آنه که صحبت رو خلاصه کنیم و به انجام برسونیم، چی باید کرد که بیشتر و بیشتر نسل امروزه ما که هدف برنامه کتابخانه همین است و یک سوال کلیدی ما است، رو به کتاب و رو به مطالعه بیارن و شما که در مغز این گونه جای ها کار میکنید، آیا نقشه های هست، دورنمای هست، هدف های هست که شما میبینید که بالاخره ما به یک رشدی علمی، یعنی یک جامعه سیر مطالعه، یک جامعه توسعه و پیشرفته بالاخره مبادل میگردیم و به این سبب هایی که شما میبینید و درک میکنید همچون جوان نبض این جامعه، نبض روند رو؟ بله بسیار درک میکنیم و هدف تهیه دانشنامه ها هم این است که وقتی دانشنامه ها یا فرهنگ ها برای ملت فراهم میشوند، قسمی حساس و پرسشگریان یعنی جوانان برای رفع نیازهای طبیعی و فطری خود یکسره و بیرون از مرزها بهره‌مندی فرهنگی صرف بیگانه نمیشوند. هدف ما هم همین است که همین فضای علمی را با وجود بیاریم تا مردم تاجیک، تا ساکنان جمهوری ذوق و اندیشه و جهانبینی خود را بر مبنای مواد علمی موثق معتبر بیافزایند. ما این چیزا درک میکنیم و در همین راه تلاش داریم. منظورم این که مثلا در زمان جهان شوی این گونه دانشنامه خیلی زیاد از خارج کشور وارد میشوند، شما در وقت تهیه حتما عنصرهای ملی، ایدئولوژی، خاراکتر ملی رو بینابد میگیرید؟ بله. خودی سردکس علمی انسیکلوپدیا ملی تاجیک، چون که از نامش معلوم است، هم علمی هست و هم استاتوس ملی دارد. یعنی مقالاتی که در این کتاب‌ها گردآوری میشوند جنبه ملیشون بیشتر است. درست که ما درباره اشخاص و موضوعایی که بیرون از تاجیکستان هستن هم سر و کار داریم، اما همون شخصیت‌های درباره‌شون مقاله نوشته می‌شود که با تاریخ ما، با فرهنگ ما، با علم ما، با کشور ما یک مناسبت داشته باشند. و اگر اجازه باشد یک سری تاریخی کنیم. در زمان شوروی همین امکانیت نبود. به هر حال برای تاجیکان لیمیت یک حد معین کرده بودند که باید انسیکلوپدیای سویتی تاجیک وقت با همین نام بود بیشتر از 10 جلد نشود و حتی بعدتر گفتن که بیشتر از 8 جلد نشود. حالا در زمان استقلال با این امکانیتی که ما داریم فقط تا حرف ای 10 جلد تهیه شده است. یعنی امکان دارد که تا آخر الفبا حدودی بیش از 20 جلد دانشنامه ملی تاجیک تهیه شود و با تمامی موضوعهای ملی در این دانشنامه شما دسترسی پیدا کرده میتونید، چیزی که پیشتر شاید انیق اجازه نبود. خب اگر با کشورهای پیشرفته هم نباشد، با بعضی کشورها میتونیم در این زمینه رقابت داشته باشیم؟ یعنی وضع ما چگونه است در مثلا همین دانشنامه ها؟ وضع ما متوسط در وسط قرار دارد، میان است. یعنی چی خیل حتی بزرگترین دولت ها با یک هیئت یا منابع انسانی، با یک هیئت کاری منابع انسانی در یک سال 2 دانشنامه نشر کردن نمیتوانند. شما اگر با
انسیکلوپدی قزاقستان، آذربایجان یا دایرةالمعارف ایران توجه داشته باشید. یک بینای بزرگ محتشم دارند و هیئت کارمندانشان شمارش به حد بسیار است. در انسیکلوپدی ملی تاجیک چند سال پیش 50 کارمند داشت، حالا حدود 80 نفر. با همین منابع انسانی، با همین نیروی کار، همه ساله 2-3 جلد دانشنامه تهیه می شود. در بیشتر کشورهای دنیا در یک سال یگان جلد انسیکلوپدی چاپ کردن نمیتوانند. و خودمون ما هم در اول احساس نمیکردیم، فکر میکردیم همه کشورهای ندارند و ما شاید خفا مانده باشیم. اما در یک نمایش کتاب در دوشنبه نمایندگان اوکراین و روسیه گفتم شایسته تحسین است که تاجیکستان در یک سال 2 دانشنامه 3 جلد دانشنامه نشر میکند که هر کشور این قدرت را ندارد. و پاسخ بزرگان ساحه کتاب همین بود که وقتی که بسیار ملت‌ها شاید وجود نداشتند، تاجیکان در پوست کتاب می نوشتند. یعنی فرهنگ کتابداری برای تاجیکان بسیار پیشینه تابناک دارد. نعمتالله با برنامه خوش آمدید. در خلاصه برنامه چه گفتنی باشد به بیننده برنامه کتابخوان سپس صحبت را به انجام میرسانیم. خب بازم تشکر میکنم برای دعوت ما برای کتابخوان. همیشه دعوت ما از مردم این است که کتاب بیشتر بخوانند. برای تاجیکستان یگانه راهی توسعه و پیشرفت این است که مردمش دانشمند باشند. تشکر زیاد. بیننده عزیز، ما این برنامه رو به خاطر آن، یعنی این موضوع رو به خاطر آن گرفتیم که بجز از اون کتاب‌های بدیعی، بجز از اون رمان و پاوست و حکایه‌ها، باز ما کمی رو بیاریم به سمت کتاب‌های دانشنامه‌ای، حداقل برای نورسان و جوانان که مجموعه دانش و مجموعه علم‌ها، مخصوصا علم‌های دقیق و در اساس فکت و رقم‌ها یعنی پایه‌ریزی شده است و بسیار یک کاری خوب می‌شود اگر کودکان خود رو، جوانان خود رو و مکتبچگان خود رو یک کمی به این سمت هم میل بکنند و بخوانند و دانش‌های خود رو وسیع کنند. چون قبلا هم گفتیم که علما به این خلاصه آمدن، به این نتیجه رسیدن که پیش از اون که کودک به مکتب میره 3 چیز رو حتما باید میگم بداند تا 6 سالگی که دانش زمینه‌ای است، که این که خواندن و دوم شرطش این بوده است، وقتی که من خوندم دوم شرطش این بوده است که حتما از این دانشنامه‌ها آگاهی داشته باشد، دانشنامه‌ای که برای کودکان میشود. و شرط سوم حساب، یعنی حساب رو هم باید بدانند. و آرزوی ما، هدف یگانه ما هم در برنامه کتابخوان این است که بیشتر رو به کتاب بیاریم، رو به مطالعه بیاریم، رو به خواندن بیاریم. این برنامه کتابخوان بود. تا برنامه آینده در پناه خدا بمانید.